дар шаҳри бухтар бахшида ба рӯзи кормандони сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон миёни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ барои ба даст овардани ҷоми сараёсат аз 16 то 24 июли соли ҷорӣ мусобиқаи футболи хурд баргузор гардид, ки дар он 12 даста ширкат варзида маҳорати бозигариашонро нишон доданд. Зимни ҷанбасти мусобиқа масъулин баромад карда оид ба рушди футбол ва роҳандозӣ кардани он миёни ҷомеа фикру андешаҳояшонро баён намуда ёдоварӣ карданд, ки варзиш тӯли солҳои соҳиби истиқлолии кишвар бо дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди бесобиқа намуда баҳри наврасону ҷавонон ва дигар табақаи калонсоли ҷомеа шароити машқу тамрин фароҳам оварда шудааст. Дар идомаи баргузории чорабинии варзишӣ гуфта шуд, ки мақсади асосии мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон миёни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбии вилояти Хатлон ин пеш аз ҳама рушди варзиш, ташвиқу тарғиби риштаи футбол, тарзи ҳаёти солим ва мустаҳкам намудани риштаи дӯстӣ миёни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мебошад. Гуфтанд ба маврид аст, ки футбол яке аз бозиҳои маъмул дар ҷаҳон ба шумор рафта, ин намуди варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушд карда дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, махсусан вилояти Хатлон, майдонҳои хурду бузург барои баргузории бозии футбол муҳайё гардидааст, ки ин аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои масъулин дар ин самт арзёбӣ карда мешавад. Барои дар сатҳи баланд ташкилу баргузор намудани мусобиқаи футболи хурд роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо сипосномаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. Сипас ҳайати тадорукот ба маҳорату малакаи бозингарони дастаҳо баҳогузорӣ намуда мақоми сеюми ифтихориро ба дастаи бозингарони комиссарияти ҳарбӣ мансуб донистанд. Зинаи дуюми мусобиқаро футболбозони дастаи Динамои раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ба даст овард. Дастаи футболи сепари Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон соҳиби ҷои аввал ва ҷоми мусобиқа гардид. Дастаҳои ғолиб бо медал, диплом ва маблағи пулӣ аз тарафи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардониданд. маросими қадрдонӣ ва ҷоизасупории дастаҳои ғолиб дар раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон баргузор гардид. Ташкилу ба роҳ мондани мусобиқаи футболи хурд миёни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бори дигар собит намуд, ки роҳбарияти сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва масъулини мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ дар вилояти Хатлон баҳри рушд ва инкишофи футбол ва иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро дастгирӣ намуда ҳамасола дар ҳар як иду айём ва дигар чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ бозии футболро миёни кормандони касбу кори гуногун роҳандозӣ менамоянд. Абубакри Шокарим, Эмомалӣ Шариф, Намузалии Эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор аз шаҳри Бухтар.